Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки видеоро тамошо дорен, ҳар як нафаре ки ҳама вақт канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед. Рости дар ин видео ягон чия реклама карданӣ нестем ва нафарҳое ки тамошо дорен айрӯи ҳамин видео подписатсия накунем, барое ки шояд бошанд блогерҳое ки бигӯянд ки ҳамин видеоро барои просмотр кардан, барои подписчик ҷамъкунӣ кардан, барои пулкоркунӣ кардан ихали шиданашам мумкин аст, вале мақсад чӣ гуфтанем ки дар ҳамин масъалаи вазъият безеб будан, дар масъалаи ҷанг, дар масъалаи дигараша бисёриҳо гуфтанд ки блогерҳо шумо видео намекунед, блогерҳо шумо метарсен ё ки хайр бисёр гапҳо гуфтанд. Дар ҳамин масъала рости видео карданӣ набудам, барое ки хостем ай чор тараф нигоҳ кунем, баъдан видео кунем. Вале чӣ гуфтанем, мақсад баъде ки блогерҳо гуфтанд ки шумо метарсем, камтара гапид нашид, хостем ки дар ҳамин масъала гап занем ки мақсад барои ватан мо дар ғарибиам бошем, дар назар бигирем ки моам қади ватанем. Дар ҳолати вазъият вазбин шидан чӣ хеле ки кадоме ки видеои пешмонро тамошо мекард, баъди 2 солу 4 моҳ барои падару модара хабаргирӣ рафтем, недавно барои тӯи хоҳарчамон рафтем, ин дафъа мехезем барои ватан мерем. Бо мақсад ягон проблема нест, оз медоне ки ҳавопаймо қиматам нест ва баъдан чӣ гуфтанем ки гражданство ки ҷойрам ки получат кунем, мо ҷои таваллудшудагимон гуфтем, момомон ки хуни ноҳмон дар Тоҷикистон рехта, як падару модармон тоҷик аст, бобову бибимон тоҷик аст. инро дар назар бигирем. Нагин ҳар гап барои блогерҳо. Мақсад ҳамин видеоро 1000 просмотр мегира, 5000, 10000, чанд қай просмотр мегира, ҳар яктаи шоҳид аст. ҳаминро бидонем ки дар ҳолати вазъият вазбин шидан мехезем мерем. мо ҳам Тоҷикистонем, ай тарафи Тоҷикистонем, мо дар ҳолати сулҳ ҳам будан мо қатъи Тоҷикистонем, дар ҳолати чӣ гапи хабарӣ шиданам мо қатъи ватанем. Нагин ҳар гапҳо. ва баъдан нафарҳое ки дар ин ҷанг фарзандшонро ай даст додан, оилашонро ай даст додан, ҳар як нафаре ки ин видеои ки баровардастияно тамошо кард, оилаи худша, фарзанди худша пеши рӯш биёра, каме ҳам бошад дарк мекунад дар ин масъала. мо ҳам мебинем, мо ҳам дарунмон дард мегирад. мақсад дар ин масъала чанд қай гап занам камай. ҳамин мақсади асосии мо ҳамин ки чӣ ҳолате шавад, мо тоҷикем, ҳамин ай пишти Тоҷикистон мехезем ва нагем ки ай пишти ватан гап назадану, нагем ки барои просмотр, барои подписчика, барои пулкоркунии видеоро кардан. боқи худтон эҳтиёт кунед, паноҳи Аллоҳ бошед. боше ҳамон вақт.